Палвон, ҷамоати деҳоти Ҳоид, деҳаи Сақов. Маҳмад Палвон, ҷамоати Ҳоид, деҳаи Ярхичи Миёна. Ҳар дуда муваффақият, ҳамдигарро эҳтиром кардане ки бемаслиҳат. Эҳтиром, эҳтиром, палвон, эҳтиром. Баъди истеди довар ҳаракат накунед, палвонам. Сулаймон Палвон, хонандаи мактаби миёнаи рақами 22, синфи 7. Касе талабгораи вазни худаш қатъи ира ҳам тавақ монда, мина марҳамат дабарш кард, мешина, бия бишина. Э, бишка, э, пакаша бити, бачака бити, пакашава, бози ҳаму Садрди қатӣ мегира бо. Салмон мегири қатиш. Ина Салмон Палвон талабгор будааст ба ҳамин Исроил Палвон. Бира пуше да боло ҷанга Иброҳим ки бача Исроил чӣ хели ту? Қобилҷон, биё. Қобилҷон, биё дар пеш таваққи бишӣ. Ёсир куҷо шидӣ? Ами ки куҷо шид, Раҳматулло? Алло. Алло. Сайбек, ман гуфтам ки ту маслиҳат кардагӣ. Дар дақиқаҳои охирон ғолибият ба Сайбек дода. Биё, э, ҷиам, биё паката биё ҷа, э, ҳамин майдон дар баромаданшам худиш як молодец. Биё, шерина. Биги паката. Ира ҳар кас биё. Маҳмараҷаб Палвон бо лақаби Йигит аз ҷамоати деҳоти Ҳоид. Сайфиддин Палвон, ҷамоати деҳоти Ҳоид, деҳаи Ярхич. Барои ҳар дуни палвонон муваффақият мехоҳем, ҳамдигарро эҳтиром карда гӯштӣ бигирем. Майдондорӣ кина, ҳама шуморо нигаҳ дора, эҳтиром қатӣ. Э бача, майдони ду, майдони ду. Тартиби интизом риоя ку, бача. Амачо, як кас, як кас, дигарош айбан берун бубуранд. Ой, шери нар. Биё ҷа, бача, ҷа биё. Меҳроб, ҷа биё. 10 сум дадаш бибуро, 100 сум буро. Биё ҷа, суро. Суро биё ҷа, 100 сум биё. Биё 100 сум. Алло. Дар дақиқаҳои охирон палвони Ярхич ҳалол кард. Шомади, раҳмат. Маҳмараҷаб молодец, Маҳмараҷаб хеле баромади хуб кард. Ин майдонам бирмаданаш, ин дар номус бирмад, ҳамин мардак ягон тат намебурад. Олимбек, ҷамоати деҳоти Асман, деҳаи Шилдир. Маҳмадло Палвон, ҷамоати деҳоти Ҳоид, деҳаи Сақов. Ҳамин мардуми Сақов ба фикр ман ҷа гӯштӣ гирифта истоданд, дигарош қароранд. Сақов Сити. Ҳамдигарро эҳтиром карда. Палвоно, аз шумо хоҳиш мекунем, шумо палвони калони, ҳама шуморо тамошо дора, ҳамдигарро эҳтиром, барқастона нагиред, ҳамдигарта эҳтиром кунед, ягон ҷо ду дард наёва. Э бача, ҳами одамое ки номшонда тавақ мондагиай, ҳамиё бишинанд, дигарот палвоно ҳамат хоҳиш мекунем айбан берун, ки бидунем ки ки чиай. Кадме дабар шиштагӣ ҳозир мебуронем, яке мезанад, баъд безе мешавад. Усмон, Усмон ҷоишти бира ку ягон кас биё қати куя гӯштӣ бигира бинем. Қобилҷон, биши дар пеш таваққат. Абдураҳмон, ҳамин Нурдин мегӯяд қати Абдураҳмон талабдорам. Мегирӣ? Молодец. Нурдин бира пӯш. Хезе бира пӯше биёй ҳарда. Гӯш ки ҷура. И ҳами ям майдондорӣ мекунӣ барои шумо ҳеч ка ҳеч кара намекушад, лату намекунанд. Хай як қувваи худро месанҷӣ. Мо ҳам ҳозир мебироем, дигарон ҳам мебироянд. Иш ҳеч гап надорад. Хай заданат намекушанад. Э бача, ҳамин ду палвон бовар ки беҳад нотуғрӣ гирифта истода нигаҳ мекунӣ? Хушрӯ бигирӣ, ҳамдигар та эҳтиром қатӣ. А бача, шумо палвони калуне. Акай Наҷбиддин, ҳамин мардум хоҳиш доранд ки акай Наҷбиддин ҳамроҳи акай Сафар ҳам майдона ҳар диниш як гарм кунанд. Акай Сафар қати акай Наҷмиддин. Биё. Ина Салмон палвон, ҷамоати деҳоти Ҳоид, Исроил, деҳаи Архиҷ. Ана ки ҷура гӯш ки ҳозир ҳамин ғолиби майдон қатиҷа одам ҳастай, баъд бошам ба назар бигирем, ҷа мегум ту бод нагрезӣ. Кадимет бошӣ, фарқ надорад, бе ишам ҳастай, бе ишам. Эҳтиром, эҳтиром бача. Исроил акиш тури май қапак нест ки бирай гилмаи қапи гилмаи ори лоғури. Ака уш ки рафт иш намерава, ин наметиҳад даст. Хеле ҳаракат кардивад, қариб омад, ҳалол нест. Ҳамин Зулфиқор омад аз ҷамоати Ясман. Зурбек, дори сафени. А бача чӣ хеле шумо? Ай палвонои калон кадиме ки боша хоҳишманд боша, ин Амир Ҳамза яке палвони номдори ҳамин ҷамоати деҳоти Ҳоид, хеле саҳми хича гузоштагиад ҳамин ҷамоати Ҳоид, роҳбари ҳамаи ҳамин раиси ҷавонони деҳаи Ҳоитай дастгирӣ мекунад ҳамара, ҳамин мардумам дастгириш мекунанд. Ина касе хоҳишманд боша, Амир Ҳамза палвонам дар номаш тавақ дора, ина марҳамат касе хоҳишманд боша, фарқ надора вазни чанде боша, бибурӯя мегирам. Э бача, ҳамин Шарифҷон ҳаминҷа сафер мекун. Ҳалол. Не, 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 ҳалол нест. Ҳаром, ҳаром. Э бача, банд ауй ки, э бача, қафо бесай банд. Эшони майдондорӣ ки гапи зиёдтӣ назада берун. Салмон палвон ғолибията ба даст овард. Як ҷаҳон ташаккур, Салмоншоҳ. Абдуҳалим палвон, ҷамоати деҳоти Ҳоид. Ҳар дута муваффақият, ҳамдигарта эҳтиром кун. Ҳалол. Э шерина ароқиам чери худ як каса кана. Бес, бес. Ба ғолиби майдон Сомон палвон талабгор будааст. Ҳар дута муваффақият. Сомон шери нарай. Сомон. Хеле ҳаракат кардӣ, Сомонҷон, мутаассифона ҳалол нашид. Ина эшони Насрулло омадааст, Шарифҷон қатъи талабгор будааст, ҳар ду теманото пуше бибурӯи майдони як. Ва ғолиби майдон баъди ҳамин худо мебурам. Хеле палвоно баромади хуб карда истоданд. Ина Раҳимҷон палвонам ташриф овардааст. Ба Раҳимҷон палвон касе талабгор боша, Раҳимҷон хе беиҷара биё. Оҳо, Сулаймоншоҳ палвон деҳаи Ҳоид, Иброҳимҷонам деҳаи Ҳоид. Иброҳимҷонам ба ҳамин ҳаракат кард, ҳар ду дар муваффақият. Ҳазор раҳмат барои ҳар ду барои намоиш додантон. Рӯи кану қақи дар ҷони гуфти дафо мо ягон гуноҳ наменем, амбушти мегирем, ам мезанам. Акай Мирзонемат, акай Сафар ина талабгор будааст ба худат, серьёз намега мегирам, бешӯхӣ ай. Бихезе пуше кеманот ва бибурӯй ака. Ҳало, молодец. Дар дақиқаҳои охирон ғолибият ба Сулаймоншоҳ дода шид. Марҳамат. Раҳмат Сулаймоншоҳ. Бигӣ. Маҳибло. Маҳибло, деҳаи Олимбек. Деҳаи аз ҷамоат деҳоти Ясман, деҳаи Шилдир. Зурибек палвон ҷамоат деҳоти деҳаи Ҳои. Ҳар дуда муваффақият. Акай Мирзонемат, Сафар палвон аз деҳаи Сақо майдон дар шиштагиай. Марҳамат. Хита таклиф дорад. Ҳамдигарро эҳтиром палвоно. Ҳоҷи Маҳмадло, биё на инҷа тавақ мемонем даруна, биё. Бенатиҷа. Банда, банда, ой ки бача, банда, ой ки дар борта дар банд надоз, ай банд хафо бе. Ина Садриддин палвон қати касе хоҳишманд боша, марҳамат биё пишӣ. Ака Амир Ҳамза, гӯш кун. Як минути се, як минуте. Музиката пас кун. Гӯш, ай ҳамат хоҳиш мекунем. Ай ҳамат хоҳиш дорем ки бубурӯе кадме гӯштигирӣ омада бубуро гӯштӣ буди. Ҳамин маърака барои шумо аст. Ака Абдулло палвон ҷамоати Ҳоид, деҳаи Ҳоид. Акай Мисай палвон ҷамоати деҳоти Ҳоид, деҳаи Ярхиҷ. Ҳардуш талабгор будаастанд, ҳамроҳ ба фикру маслиҳат карда истоданд. Тез шуне биёрешу. Акай Мисайҷон нагирез охи, аки биё, охи ам биё мешапанад ё мешапӣ. Э бача, шӯхӣ мекунем кам-кам. Дазми кор наку бача. Шӯхӣ мекунем кам-кам, неки хафа наши ягон тата, неки вой гапҳои ман бешӯхиам нестан, асос дорам бубурӯам карда таки гуфте. Маҳибло ина талабгоро бисёр дорад. Ҳомид, Ҳомид, буре ҳами гапҳои ҳами ака. Сангали гӯш кун, ту ду таймин мешавӣ, ӯ мардакора пешпеш дохта истодаи. Бибро биё худат майдон да, бибро бишин, гӯштӣ бигир, баъд ӯро пешпеш дод. Ӯ хеши ман оз беброрӣ мезананаш. Ана Ривоҷдин зеби майдон дора, Сангали зеби майдон дора. Мегирӣ Меҳроҷдин. Маҳибло дар ҷои на Мунавваршо амранги мо қоқи чакали ай. Яъне одами уз балак ба ҳами гирифта натуни мирданат ди. Мардума тел-тел мен Шарифҷона бировай панкаи заданаш ҳа-ҳа-ҳа механдӣ. Бибро инҷа майдон да бигӣ. Ва ҳеҷ чишмат намеша, ба ман мегирӣ? Хай ба чӣ дур истода? Е, ёра ҷидо шуд. Биё дукасара бибро. Дар майдон даъват карда мешавад Садриддин палвон ва Раҳматулло дукасара вазо гоштаги. Бача амал мегирӣ? Ҳала ҳамон. Не, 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 бача. Салмон палвон ҷамоати деҳоти ҳои деҳаи ҳои, Сайфиддин палвон ҷамоати деҳоти ҳои деҳаи Ярхич. Хеле бовар карда бачаак баромад кард. Раҳмат барои бачаак, як кафкӯбӣ мезане барои Сайфиддин палвон ҷамоати деҳоти ҳои деҳаи Ярхич. Ҳар дишта муваффақият. Ва ғолиби майдон Садриддин палвон дар ҷамоати Ясман талабгор баромадааст. Молодец, Сайфиддинам қанча бизанад, Салмонам хеле палвонои хубанд. Ин чорабинӣ танҳо барои ҳамин мардуми ҳамин ду ҷамоат буд, бо дастгири ҳамин соҳибкоро, роҳбарои ҳамин ҷамоати деҳоти ҳоӣ, ки ҳамиё чишмшон ҳуй шавад, дасту пошон ҳуй шавад, дигар ҷо ки рафтан озодона гӯштигирӣ кунанд, майдондорӣ. Ин ҳамаш ба ҳамин хотир буд. Раҳмат ба он бародарое ки дастгиримон кардан, чорабинӣ ташкил. Ҳамтабза Абдуллобек, Абдуллобек ати соз бутия, ин панҷум одам ай мезанад. Э бача, Ёқубҷон, э бача як соз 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 шуд, я палвона ки баромад хуб мезад, чиз хуб шуд. Абдуллобек, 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 Абдуллобек Ҷошӣ, Абдуллобек Ҷошӣ, биё гӯш ки Абдуллобек анами ҷая талақ Амир Ҳамза ҳамин шогирда деҳад бача ҷая талақ дар номус мо қати хоҳишман шо бурои қати Амир бисёр баромади хуб кард. Ина Абдуллобек дар номаш тавақ дора, ҳаминҷа шиштагиай дар майдон хеле намоиши хуб нишон дод. Ина марҳамат, вазни хиш дар кат мебоша, марҳамат набуроя майдон дад. Эҳтиром, эҳтиром бача. Сайфулло ки раҳматулло ҷои рафтан ин Салмони мо агар дар болои бизанад, тамом га мумкин хестан ҳеҷ га амри маҳол аст. Сайфиддинҷон эҳтиёт ки хита. Э бача, ҳамин палвони раиси молияра ҷо ке? برده من مصلحت آورده را کس گوشیتون نبرو مهمونای از جماعت دهات پیلدون هم همینجا حضور دارن مرحمت. اینا پهلوانا آمدن، خوش آمده مهمونا. اینا باشه کدمه اینا بچه‌هایش پهلوانا. اینا کدمه خواهشمندی اینا پهلوانا اومدن ای پیلدون قدر دونستن اومدن. هزار رحمت، خوش آمدن با اینا چوربینی ما. اینا مرحمت کسی که باشه بمره بیاره سپر میکنن بره بیای میدان دوری کنید. یا دستی دیگه آخران دستی همین دو پهلوان. سلمان برا، سلمان برا. زیارت پهلوان جماعت های سقا سیتی و میراج پهلوان پهلوان. هر دش چیا کردن من اکبر شو هویت یک حاجی اکبر هویت دو. هر دوی پهلوان را موفقیت میخوایم. اکبر شو اینه مگر اینه گریش اینه میلی ایلانگیش انمی اوسنگیش. برا برا حاجی اکبر. نه استید استید کور نشی. انم بچه‌ها زور گوشتی میگه اون اون شایکو پرنگی تکنیک دقت بابا چون چند کس اشید میشه پا اونو گاری اون ای بچه همین پهلوانایی که همین آمدگی از میدان داری کردن هم مهمونای پیش اومدن بیرون دهن آورا تکلیف کنه بیا بره به کوه بگیره بیا خچون گوش بگیره آخه میدان داری کنه. پهلوانای اعلان کردگی داره میجا. قابیل جان حضور داره اینجا میدان دشتگی در نامش تبر مراد که عبدالله با وزن خودش سومون پهلوان اینا میدان دشتگی مرحمت کدمه باشه. یاسیر پهلوان بعدی پهلوانای میدان آماده باشه صدردین و اولینبیز. هزار عمل هر دشته سلامت باش. جماعت دیوتی هایید اولینبیک پهلوان جماعت دیوتی اسمان. هر دمی پهلوانو در موفقیت میخوایم. مرحمت. وزیربек деҳаи Сақов ба номи шакай Ғолибшо 100 сомон мондагиай. Ина марҳамат Вазирбек қати кадме талабгор боша марҳамат биё. ҳомиҷон рост меган. Хайр ҳаму ҳомиҷон меган, ман худам намегирам. احترام احترام قدر. اینا وزیر بیس برا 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 او که با دایجان نه یوکی من برا با که وزیر خاطر ده تو در این از تو اون مردا قانون سامی Оҳо, ине палвон номаш чиай? Ҷаҳонгир палвон ба маҳфили мо ташриф овардааст аз худи шаҳри Душанбе. Раҳмат, Ҷаҳонгирҷон, Самиалло, ҷамоати деҳоти Ҳоид ҳар душта муваффақият. Марҳамат. Раҳимҷон, Раҳимҷон дар ҷои биё бе пеш баландгӯяк кард. Раҳимҷон, Раҳимҷон палвон. Эҳтиром, эҳтиром бача, бархастона нагир. Як дасти дига мегиранд. Чӣ равад? Пояздош наои ки чӣ равад? Но нигаҳ кун. Вазирбек, бибро ку бе майдон аҷа талабгор даст капи. Бибро? Инам ҷам. Вазир, э вазир, я дӯст. Бенатиҷа. Мегирам. Мегирӣ. Хоҳиш яй палвоно бигирӣ. Киромдин палвон ин ҳамин ҷо омадааст. Биё Киромдин. Раҳимҷон, Раҳимҷон дар ҷои. Биё. Сулаймон шо.